ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки шумо хуб ҳастед. имрӯз панҷшанбе 2 январ соли 2025. якчанд хабарҳои нав дорем. $100 баробар ба 1094 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1142 сомонӣ. дӯстони азиз, хоҳиши мо ҳамин аст: дар видео лайк монен, ба канали мо подписатсия кунед ва дастгириро фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз шумо розӣ бошад. ва курси рубл имрӯз ба 104 сомону 50 дирҳам баробар шид. албатта чанд рӯзи пеш то ба 111 сомонӣ шида буд. барои чӣ ин хел шид то ҳол маълум нест ва яқин аст ки курси рубл боло мешавад иншааллоҳ. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.